салом дӯстон, мавсими нави футбол дар топ 5 чемпионати пурқудрати Аврупои оғоз мегардад. 2 рӯз пас беҳтарин лига дар ватани футбол ба рақобатҳои худ шурӯъ мекунад. Чун одат бозии суперҷоми Аврупо мавсими навро кушода медиҳад ва имшаб мо шоҳиди шигифтӣ нашудему. Реал Мадрид ба осонӣ Аталантаро мағлуб кард. Дастаи шона соҳиби суперҷоми Аврупо дар бораи ин ва дигар рӯйдодҳои муҳимтарини олами футбол аз видеои имрӯзаи мо маълумот пайдо карда метавонед. лайки қиматбоҳои худро гузоред. мо бошем сар мекунем. дӯстон, чӣ хеле ки дар боло қайд кардем, топ 5 чемпионатҳои аврупоӣ бармегарданд ва моро беҳтарин бозиҳо интизор ҳастанд. ҳамаён рақобатҳоро шумо метавонед бо сарпарасти видеои мо ширкати 1x бозам ҷолибтар гардонед. ин ширкат чандин сари сол мешавад ки кору фаъолият дорад ва беҳтарин шароитҳоро фароҳам меорад. танҳо дар мо ва танҳо барои шумо мо промо тайёр кардем бо номи AMG 0777 ки шумо метавонед дар вақти регистратсия кардан дар аввалин пардохти худ то ҳаҷми 8000 сомонӣ бонус ба даст оред. ссилкаҳои зарурӣ дар комментарияи ин видео. имкониятро аз даст надиҳед. Реал Мадрид дар бозии суперҷом низ бо усули хоси худаш ғалаба кард. Дар аввал ба рақиб имкони бозӣ кардан дод, аммо Аталанта аз фурсатҳои голзании худ истифода бурда натавонист. баъди сейфи Куртуа Аталанта маҳкум ба шикаст шудани худро дарк кард. беҳтарин бозигари ин мавсим дар ҳайати Реал Ҷуд Беллингем ба футболбози дар оянда муҳраи асосӣ Килиан Мбаппе паси голӣ дод. ҷолиб ин ки футболбози фаронсавӣ ба қафо баргашта барои гирифтани тӯб заҳмат мекашид. акнун ӯ шоҳзодаи Париж не аскари Мадрид хоҳад буд. голи аввалинро Федерико Валверде ба ҳадаф расонд. ҳамин тавр Реал Мадрид маротибаи шашум соҳиби суперҷоми Аврупо шуд. ин рекорд дар 10 солаҳо имкони шикастан надорад. сар карда аз мураббӣ то бозингарони қаторӣ бо даст овардани ҷоми навбатӣ соҳиби рекорди нав шуданд. муҳимтар аз ин, Реал Мадрид барои мавсими нав бо ҳамон ҳадафу мақсад ворид шуд, ба даст овардани ҳамаи ҷоизаҳое ки дар футбол вуҷуд дорад. мухлисони асили дастаи шаҳри Мадридро бо ин ғалаба муборакбод мегӯем. Пауло Дибала ҳамеша ҷавону ояндааш доимо дурахшон бо Аврупо хайрухуш карду ба Арабистони Саудӣ меояд. футболбози аргентинӣ бо дастаи Алкадасия шартнома имзо кардааст. маоши ӯ дар Осиё 3 баробар зиёд шуд ва 15 миллион евро ҳар сол маблағ хазина мекунад. чӣ ки Фабрицио Романо менависад, миёни дастаҳо дар мавриди маблағи трансфер музокирот ҷараён дорад. моҳи июн бо пардохти 12 миллион евро таомпули Дибаларо арзонтар ба даст овардан мумкин буд. ҳоло Рома аз саудиён метавонад маблағи хубе рӯёнад. кардаи Дибала дар футболи бузург ҳамвор набуд. 5 скудето ва 4 ҷоми Италия дастоварде ки ҳама онро орзу мекунад, аммо Дибала мисле ки ҷойгоҳи худро дар футбол пайдо накард. истеъдоди ӯ намоён буд ба ҳадде ки дар як зина бо Месси мегузоштанд. ба далели дар тими миллӣ дар як мавқеъ бозӣ кардани Пауло Валлео ва қурбон шудани Аввали, мухлисони Аргентина афсӯс мехӯранд ки чаро ҳарду онҳо дар як вақт бозӣ карда наметавонанд. баъд аз ҳамон марҳилаи мушкили фаъолияти Дибала, корҳои ӯ бад шудан гирифтанд ва бозингар зина ба зина поён рафт. умед буд ки дар Рома зери роҳбарии мураббии хос Жозе Маурино бозингари моҳири аргентинӣ як бори дигар маҳорати худро нишон медиҳад, аммо ҷароҳатҳо ба ӯ имкон надоданд. ҳамакнун Пауло Дибала сеюмин трансфери бузурги Алкадасия ҳамроҳ бо Начо ва Обамеянг хоҳад буд ва ин ҳам охири кор нест. омадани ситораҳо ба Арабистони Саудӣ идома хоҳанд кард ва худи Алкадасия омодааст дар шасти моҳигирияш касе 70 берун меорад. Пауло Дибала баъиси қаҳрамони ҷаҳон дар Арабистони Саудӣ то соли 2027 фаъолият хоҳад кард. ливерпул ҳанӯз барои мураббии нав бозингар нахаридааст. як трансфер дар нақша дорад, аммо он ҳам аҷибу ғариб аст. дарвозабони гурҷии Георгий Мамарашвили метавонад ба ливерпул гузарад, аммо барои бозӣ кардан дар ҳайати сурхҳо бояд каме интизор шавад. ливерпул ивазкунандаи Алисонро дар симои дарвозабоне мебинад ки дар ҷоми Аврупо аз худ таассуроти нек боқӣ гузошт. дарвозабони тими мунтахаби Гурҷистон таваҷҷӯҳи дастаҳои топи аврупоиро ба худ ҷалб кардааст, аммо ливерпул ӯро мехоҳад барои оянда харидорӣ намояд. Алисон имсол ҳам дар ливерпул боқӣ мемонад, ҳарчанд дастаҳои арабӣ талабгори сахти ӯ ҳастанд. ба ҳамин хотир ливерпул бо трансфери Мамарашвили ин мушкилии худро ҳал карданест. то рафтани Алисон ин дарвозабон ба иҷора равон карда мешавад. ливерпул розӣ аз 35 миллион евро ки ҳанӯз қабл аз ҷоми Аврупо Валенсия арзиши дарвозабонашро муайян карда буд пардохт намояд. як сол пас нархи бозингар метавонад боло равад. худи дарвозабон ҳамаҷониба нақшаву ҳадафҳои ливерпулро дастгирӣ мекунад ва розӣ аст вақту соати худро интизор шавад. ин ҳам дар ҳолест ки дастаи Борнмун барои Мамарашвили дарвозаи худро пурра вогузор карданӣ, аммо ӯ бовар дорад ки арзанда аст ба дастаи сатҳи баланд гузарад. баъд аз ҳунарнамоӣ дар ҷоми Аврупо мо ҳам
шубҳа надорем, аммо ин метавонад як дурахше бошад ки зуд хомӯш мешавад. барои ҳамин ҳам Ливерпул ӯро ба ягон дастаи дигари Премер-лига иҷора дода мехоҳад имтиҳон кунад. барса барои Витер Роке харидор мекунад ва Эвертон пайдо шуд ки омода аст дар баҳои бозингари бразилӣ 35 миллион евро ҷамъи 3 миллиони дигар ҳамчун бонус пардохт намояд. барса бар ивази бозингари бо истеъдоди худ нияти кор кардани 35-40 миллионро дорад. дар мавсими оянда ба бозингар дар ҳайат ҷо пайдо карда наметавонад ва беҳтараш ҳамин дар рӯшанӣ Роке асои худро ёбад. барса ҳам боварӣ надорад ки агар ҳоло бозингарро нафурӯшад, як сол пас дар баҳои ӯ маблағи хуб ба даст оварда метавонад. ба Витер Роке ҳамчунин Бормунд ва Алитиёд ҳавасманд ҳастанд. қаблан ӯ пешниҳоди дастаи Алҳилоли рақами 1 дар Арабистони Саудиро рад карда буд ва ӯ бо агенти худ Премер-лигаи Англияро варианти беҳтар медонанд. Трансфери Роке ба Барса бо шитобкорӣ сурат гирифт. Баъд аз он ки Эндрик Реал Мадридро интихоб кард, президенти Барселона Жоан Лапорта оҷилан бозингари дигари бразилиро ба даста овард. ин ҳам дар зимистон ва бо маблағе ки баъди ба кор бурдани кадом фишанги навбатӣ имконпазир шуд. он вақт ба хави ниммуҳофизатгар лозим буд ва чӣ гунае ки вақт нишон дод, Роке дар Барса коре аз дасташ барнаомад ва тақдири ӯ дар Барса ҳал шудааст. ӯро ба иҷора додан нестам ва танҳо пурра фурӯхтанӣ шудани ӯ тасмими ниҳоии роҳбарияти даста мебошад. бо Эвертон дар мавриди маблағи трансфер музокирот идома дорад ва Барса барои ҳарчи бештар фоида дидан шояд мисли ҷалобони молбозор дастаи англисҳоро раҳо намекунад. вақте ки дар ин бора менавиштем, хабар баромад ки Витер Роке метавонад ба дастаи Спортинг гузарад. ин ҳам варианти бад нест. барои Барса фарқ надорад ки маблағи мехостаи онҳоро пардохт мекунад. ба ҳамин тамом боридорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.